ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудутеҷе ва мухлисои бачаи очкидор. ҳама каса вардои азиз созен, хубен, саломатиётон хубай, зинда бошен. омади сразу як дона лайки бепалаб ба ягон зубачиска бизанен. Вардои азиз, имрӯз числа 22 январи соли 2025 1000 рубли урусӣ баробар ба 111 сомонӣ. дар имрӯза видео дӯстони азиз хонаҳои арзон ва квартираҳои арзона қабул карде. бовар кунед нархҳои беҳтарин айда. бардои азиз, ин видео ай дигар видеоҳо фарқ мекунад. то охири видеоро тамошо кунед. хонаҳои арзон, квартираҳои арзон гарани бисёрай. фақат шумо дар видео лайк монед. касе мисол дар канали мо меҳмонем, бардои азиз, форатон ки видеои ма мисол телефони шумо да баравад, дар канали ма подписатсия кунед. ана ака мерем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Салом алейкум бачаҳои муҳоҷир. мо ҳамамон муҳоҷир мақсад омадем ба ҳамин мошин граница. ҳатаин бародармон, ҳамин бародар ҳам тоҷикай хатимон ҳамамон дар африқаи мақсад рафиқгарӣ кард дар танса дар граница. оварда хушур рафтем, сог саломат гаштем омадем. ина ака вайдите ина бачаҳко хушур рафтан ягон чор жалват надоранд. 3-4 мошин ҳастанд. марҳамат муроҷиат кунед дар ҳамин мошин, дар ҳамин ака муроҷиат кунед. мегира сог саломат мебиёратон. мегира мебарад. хулоса бачаҳо биёед. ҳозир вазъият безе баъд дар Москва ҳозир ред рафтеста. медонед ки баъди соли нав закони нав омадаги мақсад метавонанд ки ҳозир ҳоля додаган дар сулисоки метафанд баъд линия намебаранд. дамра мегиранд депортатсия мекунанд. биё бачаҳко дар кембо телефон кунед. мақсад бе ягон ташвиқ, бе ягон гап зиёдӣ мегардед. ин шумо дар як акай боваринокай мо рафтем омадем алҳамдулилла ягон проблема наши загранони мигратсионкай нав ҳамаш дар дастунай бе ягон проблема рафтем гаштем омадем хеле фурамон мегардем боқи дар кори аъло бошен май яка фаровахудо анака бардои азиз, апашкоҳо мо навора сар мекунем. лайкора биқен ва видеои моро то охириша тамошо кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, маҳаллаи 7. 7 сотиқ заминай хонаи дуошёна кардагӣ. бардои азиз, гӯш кардесен, 7 сотиқ замин хонаи деэтаҷа кардагӣ, 5 дар хонаи калон дорад, 2 хонаи барак дорад. мисол хонаи барак шоз дар сурат мебинед. хонаи деэтаҷа 5 дар хонаи калон, 2 хонаи барак. ремонти хонаҳои калон бардои азиз пад абои тайёрай, 2 хонаи баракш мега рангзадагӣ тайёр будай. дӯстони азиз, хонаҳои калон пад абои тайёр будай, хонаи барак мақсад ана рангзадагӣ тайёрай. обу свич мега ҳастай, ҳуҷҷатош қарор дора, ошхона, аловхона, баня, ҳоҷатхона доштай. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ. дӯстони азиз, нархи хонара 690 000 сомонӣ мега. 690 000 сомонӣ. ба пули русӣ чанд қа мешавад дар экран нависагим. номерои телефону шаст занг зада маслиҳат кунед. агар форад ки видеои Саудутеҷе телефони тида баравад, дар канал подписатсия кунед. уқа вақти шуморо намегира. бардои азиз, як акадаи шаҳри бохтар духонага квартира дар кураиша то 230 000 сомона боша мехара. бардои азиз, касе ки мисол ҳамин нарх да квартира дорен ай шаҳри бохтар, яъне ки ай қарған, срочно ҳамин акада занг бизанен. номерои телефонаш ватсапам дора. бардои азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардои азиз дар ватсап шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бисёри бардорои Россия гуфтабуданд ки ягон квартираи арзон ай шаҳри Ваҳдат шавад монед. бардои азиз, як квартираи арзони дига мо дарои кардан ай шаҳри Ваҳдат. бо диққат гӯш кунед, маълумот ча гап мезанам, ҷои беҳтарин дайда. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши ҳайкали модар, бари доми ёқут. пеши ҳайкали модар, бари доми ёқут гуфтагиай, доми 5 этаҷаи. бардои азиз, духонага квартира дар 3 этаж қарор дора. обу свич мега пастаяни ҳастай, без ремонт. дӯстони азиз, шкатуруш кардаги чӣ хеле ки дар видео дидесен, ҳуҷҷатош фақат шартнома дора. бардои азиз, як бор дига такрор мекунам, доми 5 этаҷа, духонага 3 этаж, мақсад ана без ремонт, шкатуруш кардагиай, обу свич мега пастаяни ҳастай. бардои азиз, нархи квартирара 360 000 сомонӣ мега. 360 000 сомонӣ.
духонага 3 этаж ана 66 квадрат эсони азиз 360,000 сомон нархи квартира будай. Барои маълумоти бештар ба ҳамин рақамҳо занг бизанем. Мегӯянд ки номерураи канали Савдо ТЖ гирифтам, яъне ки бачаи очкидор. тамошо мекунӣ ва ман лайк мегӯм ҳушта ба телевизор мегирӣ шеринар, ҳушта ба телевизор нагӣ, ҳушта ба канали Савдо ТЖ бигӣ. Бардуи азиз лайкора бижиқин. Анатсуни азиз як апашкада мисол як апада ай шаҳри Душанбе тарафи Жилмастӣ, Каратегинский, Ховарон ё мисол 9 километр 2 сотиқ замин дар кораша то 50,000 сомона боша мехара. Сумшон тайёрай. Бардуи азиз мисол ами ҷои гуфтагим касе ки мисол 2 сотиқ замин дошта бошен, срочно ами апада занг бизанен. Номерои телефонаш WhatsApp ҳам дора. Маълумотша дар экран нависагиам. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. мегзарем ба 5 миллиони имрӯза. ҳамо амраи бар табгӯи аминут хаб кина. бардуи азиз, хонаи Алишӣ гӯш кардесен. хонаи Алишӣ ба квартира дар шаҳри Кӯлоб. ина марҳамат, касе квартира дорен дар шаҳри Кӯлоб, метавонен ки ба ҳамин хонаи заминӣ алиш кунен. хонаи заминӣ бардуи азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, посёлкаи Сино. 4 сотиқ замин, 3 дархона кардагӣ. ремонти хонаҳо замонавӣ овсвеч мега ҳастай, ҳуҷрatoш 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. бардуи азиз, ин хона мисол фурӯшӣ нестай, фақат Алишӣ ба квартира дар шаҳри Кӯлоб. марҳамат, бардуи азиз, касе ки мисол квартираи Алишӣ дорен ай шаҳри Кӯлоб, метавонен ки ҳамин рақамҳода занг бизанен. номерои поёнгиш WhatsApp ҳам дора. бори дигар такрор мекунам ки хона фақат Алишӣ ба квартира дар шаҳри Кӯлоб ай. як хонаи арзони дигара, хонаи арзони беҳтарин ай шаҳри Душанбе ба музикаи чакчаки борон гӯш кунен. бардуи азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пости Чинтепа. 3 сотиқ заминай, хонаи деэтажаи фасони хушрӯ кардагӣ, 5 дархона дорад. бардуи азиз, 3 сотиқ замин, хонаи мисол деэтажа 5 дархона доштай. ремонту шкатур кардагӣ, дар трезоҳош часпондагӣ. бардуи азиз, мисол бо дастурат мебинен, дар трезоҳош часпондагӣ. хона 140 квадратни метрай. овсвеч мега постоянӣ ҳастай, ҳуҷатош техпаспорт дорад, техпаспорташ 100% мега. ҳоҷатхона ва ҳамомам доштай. гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ. дӯстони азиз, нархи хонара 450,000 сомонӣ мега. 450,000 сомонӣ. бардуи азиз, бор дигар такрор мекунем ки хона дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пости Чинтепа. маълумотша дар экран нависагиам. касе харидори аниқ бошен, занг бизанен. бардуи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. чӯкади бачаю чолиам ҳамиҷаи зинда бошӣ. бардуи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Левакан, пешина номаш Сарбан. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 27 метри квадратӣ. ремонташ навай. бардуи азиз, соҳиби квартира маълумот дагия ки хона мисол ҳамаи шароитош хубай, ремонти нав кардагӣ, ов мотор мисол доштай. дар маркази шаҳри Левакан, светофор, мисол наздики светофор. фақат мега куру курпачата миёрӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. нархи квартира дӯстони азиз 220,000 сомонӣ мега. 220,000 сомонӣ. аз куҷое ки мисол квартираҳои арзон дар корайтона, комментари ҳамин видеода бинависен. ё мисол квартиратон дар кор набоша, бинависен ки беҳтарин видео акай Савдо ТЖ. мегзарем ба 8 миллиони имрӯза. бояд ту шеринар хотири чақчақҳои Савдо ТЖ 8 миллион да омадем, бояд 8 та не 10 та лайк биҷихӣ.
зинда бошен. Бадруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Умари Хаём. Яхонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 33 метри квадратӣ, доми новостройка, квартира нав ремонт кардагӣ. Соҳиби квартира маълумот додааст ки яхонага 33 квадрат дар 2 этаж қарор дорад, маҳаллаи Умари Хаём, назди родоми Раъно Ғафурова. чизе ки дар сурат ҳаст, ҳамаш меиста. Нархи квартира 213 000 сомонӣ бадай. Ана нарх бовар кунен, пул мешид, ҳози худа мехаридимаш да. ханам хеле бардруи азизе, бад навори хонаҳои фурӯшӣ, навори мисол квартираҳои фурӯшӣ ҳаракат кардем, барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хая нархҳои соз буд. хая ки маъқул шид нашид, барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор як дона лайки бепала биҷиқен. аз ки ҷое ки хона ё квартира намондум, дар комментария бинависен. бардруи азиз, тамошо кардесен, гӯш кардесен, зинда бошен. канал да бардруи азиз подписатсия кунен, я ҳаракат кунен 100 000 подпис сикшем. охи агар 100 000 подпис сикшем, аки мо мисол бардруи азиз шоколати Дубай скида зурмо намераса, магарам ами як пачка звачкара бигирама, якта якта тақсимтон кунам. ханам хеле бардруи азиз, касе ки мисол моро дар YouTube тамошо мекуна, медона ки ҳами саудотеҷа аз синфи якимиш камкам дар ҳами YouTube шӯхӣ мекуна. бардруи азиз, мо камкам шӯхӣ мекунем. зинда бошен. ва бардруи азиз, ягон реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, мошин, метавонед ки нами рақамҳои десен, ана фақат дар WhatsApp-аш дар мо равон кунед. мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаш мекунем. канали саудотеҷа дар YouTube якта ира фикр кунен. ханам хеле бардруи азиз, ана дар охири видеоя додарак ёнем, шароитотон боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунен. то видеоҳои оянда хаяка. дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро, почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. дига илоҷиш нашида, дидам ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ, ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.